Занак! Э, занак! Ҳоло бай. Э, ҷи чӣ хеле кардӣ? Чиро, мардак? Костюму буруку шуш ҷутӣ кардӣ? Иви, мардак ҷон, мо вақт наёфтум. Вақт неёфтум, вақт неёфтум. Ман намедонам, ки ту чӣ кор кунам. Бовар мегӣ, беақлири бине. Э, беақл! Э, охи ман туро нагуфтам, ки ман пага костюм буруку пӯшида, утику ба пӯшида, галастук ман майлис бояд барам. Охи ман ҳавлиё руфтум, мардак, вақт нашид, аёдум бурома. Э, беақл, ман намедонам, ки ту чӣ кор кунам. Э, охи ман сариқ ди гуфтам, ки ман шир бипазам, шир. Ту чӣ кор кардӣ? Тухм бирон кардум та. Ини ту медонӣ, ки тухм бирон мада мумкин нест. Бу чун тухм бирон мекунӣ? Беақле, беақлӣ, беақл. Мефаҳмӣ? Э, бегум як чойи кубудам ку. Ту бу ҷои чойи кубуд чӣ овардӣ минам сари? Ой, ҷӯшомадагӣ. Ина. И беақлӣ нестай охи? Ох, чой қоқ набуд, мардак. Э, вой, беақле, беақле. Бо мегӯянд, ки агар мардак камтари хеле худаш беақлтар бош ку, камтар агар бо нафаҳма. Боз занак хеле мефаҳмондай ҳами хел, ки мардак бо рӯи рост хушрӯ мерафтай, на? Лекин ай ту ҳичи, ҳичи, беақл буди, беақл мемонӣ. Е, муутон дорозу беақлӣ, беақлӣ. Нахо, ҳамин ман беақл бошам, хай як аёдум буромад охи. Охи каса буруга ёдат буромад, охи чой кабуд гуфтам, чӯ накиди охи? Ини давлени билан беақл буди, беақл мемонӣ. Хай як аёдум буромад охи. Беақл, беақлӣ, ай беақлӣ, беақл. Беақле, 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 беақл. Агар беақл мешидани хел. Ту паланг ҷон. Лабай. Бисёр зиқ нашав, асабиям нашав, бачам. Ин зиндагиай, ҳаётай, як ҷо ширинай, як ҷош безеб. Фаҳмидам. Ана фаҳмидам, ту ҳичи нагиям мешава, ҳама аломот ана барои зантай. Фаҳмидам, партов кардам охи, партов кардам. Ана ҳами медонӣ, қити зан чӣ хел рафтор кардан дар кор? Чӣ? Чӣ хел рафтор кунӣ, ки зан хушрафтор шава, хушгуфтор шава, некӯкор шава? И ҳила дора, бача, ҳила дора. Мана нигаҳ мекунӣ, нигаҳ мекунӣ, ки агар зан ана и хел бадзабонай, бадзабонай, ҳамин диди шумо мегӣ, ки ҳай, занакҷон, заб хушзабоне ҳастӣ, заб суханои ширине дорӣ. Занак ҳайрон мемона. Бардор мекуниша? Бардор мекунӣ. Таъриф. Таъриф, бардор, таъриф мекунӣ, ин қадар суханои ширин дорӣ. Вай оста оста зубони худашда аҳамият метиҳад. Оҳиста оҳиста. Оста оста таъриф ки кардӣ, хушзабон мешавад. Мана масалан, ана чой гуфтӣ, ки ов овардакта. Ови ҷӯшомадагӣ? Мисол, мисол, ҳамн овам я бухӯву бугӯ: ҳарче ки ов овардӣ, қандотазан, ин қадар ту боақлӣ. Во, ҳайрон мешавӣ, нахо ки охи чой гуфта буд, ов оварду. Рафтори худашда аҳамият метиҳад. Анако ҳамин бардор мекунида, бардор мекунӣ, хушомад мезанӣ, таъриф мекунӣ. Масалан, мана ай оғилхона омадай, ана ҳоли инами халати танаша алиш нокарда, ҳамин бӯи оғил кардагӣ пешат омадай, ҳамун шуда меги: вай, занакҷон, ин қадар ту хушбӯӣ. Ҳамун ҳолада? Ҳамун ҳолада. Вай бӯи худашда аҳамият медиҳад, мефаҳмӣ, ки бадбӯай. Дидӣ, ана хушомаду бардор чӣ хел хушрӯ мекунаша. Хушомаду бардор, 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 таъриф. Таъриф, таъриф, таъриф кардан мегирӣ. Яке омад, ки ҳамин куртаи тинаш дар тинаш назебидесай, безеб, афти хунукаш бо якбора хунуктар тофтесай, меги: вай, занакҷон, ин қадар ту хушсиру ливосӣ, ин қадар ин ливос туда зебидай. Ҳамон ливоси утик нокидер пӯшидагиро ҳам хе мегӣ? Анам хе таъриф мекунӣ, таъриф мекунӣ, таъриф мекунӣ, таъриф мекунӣ, таъриф мекунӣ. Ҳамин таъриф ки кардӣ, ту палангҷон, баъзан Бисёри бад таъриф накун, ки ба занак беақл мешидай.